салом дӯстон, бародарон ва касоне ки ҳамеша моро тамошо мекунед. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта чизҳои равонкаранкӣ пешкаштон мегардонем. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед. ҳатман видеода лайк гузоред, каналда обуна шавед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. Ва бародароне ки бори аввал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки аз наворҳои ҳаррӯза бохабар шавед. бародароне ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерҳои рӯи экран имо ватсап ҳастай, метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Ва бародароне ки дар Россия қарор доред, YouTube соз кор намекунад, дар Telegram канали мо даромада обуна шавед. Силкаша дар ҳамаи видеоҳо дар комментария мегузорем. Обуна шавед. Чизе ки дар YouTube мегузорем, дар Telegram ҳастай, метавонед бохабар шавед. Чизе ки дар кор боша харидорӣ кунед. мошини фурӯши бародаро Mercedes Benz ҳастед. Солиш 96. созишвориш бензин, кузов седан, объём 1.8, коробкаш механик, ҳолати хуб. Состояние мошин дар хардои бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. Қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик. Наша 40,000 сомон мега бо муомила дорад. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини навбатии Astra F ҳастай. состоянияш бародаро беҳтарин. Солиш 96. созишвориш газу бензин, кузов хечибек, объём 1.6 бародаро, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. наша 30,000 сомон мега бо муомила мешавад. дар ноҳияи Файзобод ҳаста бародаро, деҳаи Меҳробод. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара дастрас кунед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини навбатии Mercedes S-Class ҳастед. Солиш 2008. сӯзишвориш бензин, объём мотор 5.5, коробка автомат, вариатор. состоянияи мошин чихеле ки наварда мебинед, бениҳоят хубай. мотор, коробка ходовӣ, краска ҳамаш 100%, 4 та баллони нав. ҳуҷҷатош 7 моҳи дига муҳлат дорад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. наша 130 мега бо камтар савдо дорад. касоне харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда занг занед. ватсапам дорад, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратара дастрас кунед. мошини навбатии бародаро грузовии газел ҳастай ки бисёртар мепурсиданд. солиш 2006 солаи, сӯзишвориш дизел, моториш бародаро мотори Мусвай турбо. состоянияи мошин бениҳоят хубай. ҳолати коридаҳай бародар солиш насум дар коре бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. наша 35 та мега, харидори анеқ боша бо савдо мешавад. мошини бародаро бениҳоят состоянияи хуб даҳай, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. касоне харидор бошед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. Astra F дар кузови седан ҳастед бародаро. солиш 94. сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объём 1.6,
коробкаш механик ҳолатш хуб, мошин нахадои болоро ҳамаш 100% кор мекунад. ҳуҷҷатош то моҳи апрела муҳлат дорад. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ наша 23 мегоҳ. касоне харидор бошед рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. ва бародари азиз хоҳиш мекунем ки дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман каналда обуна шавед, видеода лайк гузоред ва комментарияда фикрҳои худро нависед. бародароне ки мошини хона замин дошта бошед, дар имо ё ки WhatsApp сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони навбатии мо бародаро замини фурӯшӣ астай. замин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Бешкапа. замин бародаро 8 сотиқ замин астай. гирдиш ҳамаш маҳкам об доштай. нарша 310 000 сомон мегоҳ. бародароне ки харидор ҳастем, метавонед ки рақамиро рӯй кунанда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз ҷоиби замин дастрас кунед. ин буд бародаро якчандта мошин ва дастаҳое ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтаное ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.